ба онҳо замини наздиҳавлигӣ ва ё дигар ваъдаҳо медиҳанд. ҳуқуқ надорад ки ба ӯ зӯроварӣ кунад. дар боло шумо дар бораи маблағ ҳам гап задед. Сано шарифи хизматчии ҳарбиро пас назананд. ҳангоми адои хизмати ҳарбӣ ногаҳон бемор шуд. Шикоят аз рӯи амалҳои ғайриқонунӣ. Ва мо замин ваъда кардем, лекин замин надодам, мо чӣ кор кунем? Ва маблағи онро аслан бояд кӣ бипардозад? басанда ё басанда не, ба ин савол ҷавоб додам мушкилтар кардад. Қонун ина манъ накардааст. Командирон бояд ҳамин сарбозро ба меҳмонхона баранд. Бояд ба савганди ҳарбии худ барои муҳофизати ватан содиқ бошад. сири давлатӣ, сири ҳарбиро фош накунанд. дар ҳамин вақту соат моро пайгирӣ кунед. салому алейкум, бо шумо Ҷамшеди Маъруф. хуш омадед ба Дастархон. маъмулан дар рӯи Дастархон таом мехӯранд, вале дар як вақт бисёре аз масъалаҳои муҳим ва суҳбатҳои хос маҳз сари Дастархон сурат мегирад. Дастархон аз аввалин подкастҳои тоҷикӣ дар Тоҷикистон аст, ки дар он ҳама чиз ва барои ҳамагон ба баҳсу баррасӣ кашида мешавад. фасли аввали подкасти мо доир ба сарбозшикорӣ ё аблаваи ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ бахшида мешавад. ва имрӯз дар меҳмонии Дастархон Музаффар Бобоҷонов, раиси иттифоқи волидайни сарбозони вилояти Суғд, коршиноси ҳарбӣ ҳузур доранд, ки дар бораи ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои сарбоз ҳамсӯҳбат мешавем. хуш омадед устод. Салом, раҳмат. суоли нахустини мо ин аст, ки баъзан вақт мақомоти маҳаллӣ барои ҷалби ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ ба онҳо замини наздиҳавлигӣ ва ё дигар ваъдаҳо медиҳанд. ин ваъдаҳо то куҷо амалӣ шаванданд ва қонун дар ин бора чӣ мегӯяд? бале, шумо дуруст гуфтед. баъзе аз мақомоти иҷрои шахсони масъул ваъдаҳои бисёр медиҳанд, лекин ин ваъда ягон асос надорад. барои ин ки дар қонунгузорӣ мо омода шудааст, ки шахсони масъул мақомоти иҷрои ҳукумати давлатӣ барои ҳалли муаммои сарбозон, даватшудагон, хизматчиёни ҳарбӣ бояд барои ҳалли онҳо мусоидат намоянд. лекин дар бораи додани замин дар он ҷо чӣ гуфта нашудааст. бисёриҳо ҳақиқатан барои ҷалби ҷавонон замин ваъда мекунанд, лекин як чизро қайд карда ҳастанд, ки баъзе аз мақомотҳои иҷрои ҳукумати шаҳрноё ҳақиқатан замин ҷудо мекунанд. соли гузашта як зан муроҷиат карда буд, ҳақиқатан ба писари ӯ, ба оилаи онҳо баъд аз бо хоҳиши худаш рафтани даъватшаванда замин ҷудо карда шуда буд. лекин ин як ду ангушмор бисёр шахсоне ба ман баъд аз хизмат ба рафта омадан телефон карда мепурсанд, ки бо мо замин ваъда кардем, лекин замин надодам, мо чӣ кор кунем? ман ба онҳо мефаҳмонам, ки ин ҳама ваъдаҳои бекора. дар қонунгузории мо ин хел додани замин ҳамчун имтиёз пешниҳод нашудааст. хуб устод, хизматчии ҳарбӣ ё сарбоз аслан кӣ аст ва ӯ аз кадом ҳуқуқҳо бархӯрдор аст? сарбоз ин хизматчии ҳарбӣ. хизматчии ҳарбӣ кист? хизматчии ҳарбӣ ин шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар қувваҳои мусаллаҳ адои хизмати ҳарбӣ мекунад. киё ба ин ҷо дохил мешаванд? чӣ хел ки шумо гуфтед, сарбоз, сержант, прапорщик, афсари худ, афсари калон, афсари оли, аз он ҷо генерал. ҳамаи онҳо ҳамчун хизматчии ҳарбӣ ҳисоб мешаванд. ва чӣ хел ҳуқуқҳо доранд? дар бораи наздиктар масъала дар бораи сарбоз гап занем. умуман хизматчиёни ҳарбӣ ҳамаи ҳуқуқҳои шаҳрвандӣ ки дар конститутсия ҳаст, соҳиби ҳамин ҳуқуқҳо ҳастанд, ғайр аз баъзе масъалаҳое ки яке баъзе ҳуқуқҳое ки мутобиқи талаботи худи конститутсия ва дигар қонунҳои амалкунанда дар вақти адои хизмати ҳарбӣ маҳдуд карда мешаванд. чӣ хел ин ҳуқуқҳое ки доранд? якум, ин ҳифзи озодии шараф ва эътибор. ҳеҷ ким ҳуқуқ надорад ки ба ӯ зӯроварӣ кунад. ё ки озодии сухан, виҷдон ва маҳзаб. на ҳама касо бидонанд, ки масалан дар вақти хизмат сарбоз метавонад ба ибодат машғул шавад, ё ки дар вақти холигӣ дар ягон маросими динӣ иштирок намояд. қонун ина манъ накардааст, лекин на ҳама дар ин бора медонанд. ва вақти истироҳат, вақти хизмат муайян карда шудааст. барои сарбоз аз рӯи меъёрҳои амалкунанди мо накам 8 соат бояд хоб равад. барои хоб ҷудо карда шудааст. ва дар як рӯз 2 соат барои корҳои шахси ӯ вақт ҷудо карда мешавад. аз он ҷумла таъминоти пулӣ, таъминоти озуқа, моли мулки шаҳӣ, хизматношии маишӣ, савдо ва ғайра.
аз он ҷумла таъминоти озуқа як меъёри муайян дорад ки аз он ҷо аз ҳамин чой саркару намаку ва дигар ҳамаша наиса шудааст оварда шудааст ва қайд кунам ки аз рӯи калория он бисёр калория зиёд дорад ҳатто дар вақти набудани як масалан макарон гӯем ё ки бринҷ онро бо чӣ изоат карда мешавад чӣ қадар ба ҷои вай шунада кор ҳатто моҳия бо гӯшт ёки гӯшти моҳӣ ҳамаи он оварда шудааст аз он ҷумла дигар меъёр ки молу мулишае ки аз сару либосаш аз ҳамин поязҳои саркарӣ то сарпоиша ҳамин ҳуқуқ дорад ва дигар шахсони масъул вазифадор ки сарбозро бо ҳамин таъмин намоянд аз он ҷумла ҳифзи саломатӣ ва расонидани ёрии тиббӣ дар ҳама қисмҳои ҳарбӣ шӯъбаҳои тиббӣ ҳастанд агар қисми майда бошад шӯъбаи тиббӣ набошад дар он ҷо ақаллан як фелдшер ҳаст кафолати суғурта ҳуқуқи ҷуброн ба зарар аз ҷумла рафт омад дар нақлиёт мусоридати поштавӣ яъне мактубҳои сарбоз бояд ройгон ба хонааш оварда расонида шавад шикоят аз рӯи амалҳои ғайриқонунӣ ҳуқуқ гирифтани маслиҳати ҳуқуқи ройгон аз ҷумла прокуратураи ҳарбӣ ва ҳуқуқшуносоне ки дар қисмҳои ҳарбӣ ҳастанд вазифадор ҳастанд ки ба ҳамин хизматчиёни ҳарбӣ ройгон кӯмаки ҳуқуқи ройгон расонанд ва иҷрои амалиётҳои нотариалӣ дар он ҷое ки нотариус низ ба командир ҳамин хел ваколат дода шудааст ки ӯ метавонад ба ҷои нотариус нисбати хизматчии ҳарбӣ амалиётҳои нотариалиро ба таври ройгон ба иҷро расонад ва рухсатӣ пас аз як соли хизмат сарбоз барои 20 рӯзи рухсатӣ ҳуқуқ дорад ва баъд аз рухсатӣ шудан ҷавоб шудан аз хизмат ба ӯ ба андозаи 2 нишондиҳанда маблағ медиҳанд ҳамин масъалаи ёрии тиббиша якча қайд кардани ҳастам ки умуман ба ин масъала қонунгузорӣ мо бисёр аҳамияти калон додааст дар амал мумкин ин қадар иҷро нашавад лекин вақте ки вай 14-15 сол мешавад вай аллакай диспансеризатсия мегузарад аллакай ӯро муайян мекунад вай чӣ хел касалӣ дорад ва касалии вайро то 18 соло чӣ хел муолиҷа кунанд ки вай аллакай синни 18 расонад ба хизмати ҳарбӣ лоиқ шудан аз тариқи саломатиш ҳам лоиқ хизмати ҳарбӣ шуд аз комиссияи тиббӣ комиссияи даъват мегузарад баъде ки омад аз комиссияи тиббӣ комиссияи даъвати вилоятӣ мегузарад баъде ки вай рафт пеш аз рафтан ба ҷои хизмат вайро боз як бори дигар 2-3 доктор аз назар мегузаронанд ки оё ҳамин мобайни як рӯз 2 рӯз буд ки вай аз комиссия гузашту ва рафтанаш пеш аз рафтанаш ба хизмат нисбати саломати ӯ дар саломати ӯ ягон дигаргунӣ ҳаст нест вақте ки вай ба қисми ҳарбӣ омад 2 ҳафта карантин эълон мекунанд дар ин 2 ҳафта ӯро меомӯзонанд боз як бори дигар дақиқ аз муоини тиббӣ мегузаранд ва шахсоне ки ба хизмати ҳарбӣ лоиқ намешаванд онро ба комиссари ҳарбӣ баргардонда мешаванд. хуб устод дар ҳаминҷа мехостам фаҳмам ки дар баробари ҳуқуқҳо сарбозон кадом ӯҳдадориҳоро низ доранд? албатта дар баробари ҳуқуқҳо ҳар як сарбоз ӯҳдадорӣ дар ҳуқуқҳои худ ӯҳдадорӣ ҳам дорад ин якум ки бояд ба савганди ҳарбии худ барои муҳофизати ватан содиқ бошад дуюм масъале ки конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон фармонҳои командиронро талаботҳои оинномаи ҳарбиро бояд дақиқ иҷро кунанд шаъну шарафи худ шаъну шарафи хизматчии ҳарбиро пас назананд аз он ҷо маҳорати ҳарбии худро такмил дода барои ҳифзи ватан омода бошанд яроқу аслиҳаи техники ҳарбиро дар ҳолати омодагӣ нигоҳ доранд ҳушёр бошанд аз он ҷо сирри давлатӣ сирри ҳарбиро пош накунанд ин ӯҳдадории асосӣ. хуб дар боло шумо дар бораи маблағ ҳам гап задед биёд инҷо мехостам дар бобати таъминоти пулии сарбозон ҳарф занем ки он аслан барои чӣ пешбинӣ карда шудааст? ман ҳамин масъалаи сарбозон масъалаи маблағе ба сарбозон дода мешавад ба ман бисёр савол метиҳанд маблағе ки ба сарбозон сержантҳо дода мешавад тахминан аз 30 сомон то 55 сомон ташкил медиҳад барои чӣ инам хел аз якдигириш фарқ мекунанд ин аз рутбае ки вай сарбоз дорад ва сержант старшина ёки сержанти калон вазифае ки он ишғол мекунад аз ҳамин вобастагӣ дорад агар вай сарбози қаторӣ бошаду масалан 30 сомон агар вай муовини командири визор бошаду сержант бошад вай мумкин ки 50-55
сомон маблағ гирад ва барои чӣ ин маблағ? Ин маблағ умуман асосан барои харидани молу мулки гигиене, барои ҳамчун гӯем собун, барои хокии дандоншӯӣ, барои харидани пасти, барои тоза намудани появзол ва дигар чизе ки масалан мехоҳад солдат, барои ҳамин ҷудо карда мешавад. Ман бояд қайд кунам ки қариб ки дар ҳамаи қисмҳои ҳарбии Тоҷикистон он мағозаҳо ҳастанд. Мумкин ки дар як ҷо мағозае ки дар қисми майда ёки дурдаст дар он ҷо нест, лекин дар дигар ҷоҳо ҳама мағозаҳо ҳастанд ки сарбоз метавонад бо хоҳиши худ ҳамон чизе ки вай зарур аст, хай ширини ягон нӯшокӣ харида гирифта тавонад. хуб устод, маблағе ки барои умуман сарбоз дода мешавад, то куҷо барои ӯ басандагӣ мекунад? ва онче ки шумо гуфтед дар бораи рутба, яъне аз нигоҳи рутба фарқ мекунад, яъне маблағи. ҳаст ҳолате ки масалан маблағҳо вобаста ба гӯем ки қисмҳои ҳарбӣ дигар бошад. оё ҳаст ҳолатое ки масалан дар ҳама қисмҳои ҳарбӣ якгуна ҳаст, масалан маблағҳое ки вобаста ба ҷое ки қарор доранд қисмҳои ҳарбӣ фарқ ҳам мекунанд, маблағе ки сарбозон онҷо рафта хизмат мекунанд? умуман барои сарбоз барои маблағ ҳама як, лекин дар ҳамон ҷое ки баландкӯи вазан, дар ҳамон ҷо фоизи баландкӯи аст, дар ҳамон ҷо камтар баландтар. барои чӣ? барои он ки маблағи афсироҳои ҳам мегиранд аз ҳамин вобаста, лекин умуман агар нигоҳ кунед агар ҳамаш якхел. масъалаи ҳамин басанда ё не, ба ин савол ҷавоб додан мушкил. барои чӣ? барои он ки ҳар як шахса талаботаш ҳар гуна ки мумкин барои якташ ин басанда бошад, барои дигараш басанда набошад. мо ҳамин масъала бо як шахси масъули вазорати мудофиа масъала савол дода будам ки 5-6 сол пеш ки ҳамин маблаға он вақт аз 12 сомон сар мешуд, аз куҷо гирифтед? ва гуфт ки мо ҳамина таҳлил кардем, таҷрибаи дигар давлатҳо омӯхтем ки ҳамин минимални камтаре ки барои солдат чӣ лозим, масалан хокии дандоншӯӣ, собун, аз ҳамин ҳисоб кардем ки боз камтар бояд монад, аз ҳамин ҳисоб кардем. як чизро қайд карда ҳастам ки ҳамин маблағ вақте ки маблағе ки ҳамчун моҳона ба афсарон дода мешавад, аз рӯи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон масалан 1 сол 2 сол ба як бор 10%, 15% зиёд мешавад. ҳамин маблағе ки сарбоза дода мешавад ҳамин ҳам зиёд мешавад. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул мешавад. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фармони вазир, дар фармони вазир нишон дода мешавад ки масалан барои сарбоз чӣ қадар, барои вай чӣ қадар. ин ҳам конечно албатта чизи хуб мебошад. агар басанда ё басанда не, ба ин савол ҷавоб додан мушкилтар камтар. хуб устод, фарз кардем ки сарбоз ҳангоми адои хизмати ҳарбӣ ногаҳон бемор шуд. раванди ҳамин табобати ӯ чӣ гуна сурат мегирад ва маблағи онро аслан бояд кӣ бипардозад? шумо дуруст гуфтед, тани гарм бедард намешавад мегӯянд. вақте ки сарбоз агар бемор шавад, дар ҳама қисмҳои ҳарбӣ агар шӯъбаи тиббиш набошад, фелдшер ва фелдшер агар зарур донад ки ӯро ба беморхона бурдан дар кор, командирон бояд ҳамин сарбозро ба беморхона баранд. аз рӯи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон он ҳар як беморхонае ки дар шаҳру ноҳияҳо вазифадор ҳастанд ки сарбозро қабул кунанд, агар госпитали ҳарбӣ набошад. масалан госпитали ҳарбӣ дар Душанбе, Кӯлобу, Хоруғу, Суғд ҳастанд. дар дигар ҷоҳоне хайр бо ҳамон қошунои нави, қошунои дигари ки дар он ҷо хизмати ҳарбӣ пешбинӣ шудааст, онҳо ҳам госпитали ҳарбии худро доранд. масалан Сарачон дар Душанбе дар ин ҷо қисми тиббӣ доранд ва онҳоро аз рӯи талабото бояд ба таври ройгон муолиҷа кунанд. агар вай бинад ки фелдшер масалан қарор қабул кунад ки масалан ин дар худи ҳамон казармаш бо таври амбулаторӣ табобат кардан мумкин, ман дар вақти дар қисми ҳарбӣ ба таври амбулаторӣ, лекин агар касали вазин бошад, дар ҳамон ойнномаҳои ҳарбӣ ҳастанд, дар талаботҳо ҳастанд ки ӯ бояд фавран ба беморхона бурда дар он ҷо ройгон муолиҷа карда шавад.
سپاس بپایان استاد برای یک صحبت پرمحتوا. دوستان عزیز به شما نیز تشکر میگویم که ما رو تا به آخر همراهی کردید. با تلگرام و اینستاگرام ما نیز ابونه شدن را فراموش نکنید. همه پیوندها در زیر همین پادکست ها جای داده شدند. خیلی شاد میشیم اگر در شهر فکر و نظر خود را وابسته به موضوعی که امروز ما اینجا بررسی کردیم میگذاشتید. باقی تا هفته دیگر در همین وقت و ساعت ما رو پیگیری کنید.